ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментаре нависен. мо боша наворон. имрӯз пресс-конференсияи Ислам Махачев ва Александр Волконовский баргузор мегардад ва шахсан ман фикр мекунам ки ин пресс-конференсия хеле шавқовар мешавад, чунки онҳо пеш аз пресс-конференсия аллакай оиди якдигар суханҳои вазнин гуфтанд. ҳамаи кор аз суханҳои Александр оғоз шуд. ӯ дар суҳбат бо журналисти ESPN оиди Ислам Махачев чунин суханҳо гуфт: шумо дида истодаед ки чӣ гуна ӯ дар ҳар як интервюи худ оиди суханҳои ман механдад, аммо акнун ӯро вазнкамкунии вазнин интизор аст ва мо дар чеҳраи ӯ ханда намебинем. агар ки ӯ ба октагон барояд ва боз хандиданро идома диҳад, баъд шумо мебинед ки дар охири муҳориба кӣ механдад. ӯ инсони боэҳтиром аст, аммо ин хандаи ӯ ба монанди ноэҳтиромӣ менамояд. аз чеҳраи дигарон хандаро нест кардан ба ман писанд аст ва ман бесаброна интизорам ки ин корро такрор кунам. ҳозир боша бигзор ки ӯ хандидан гирад, чунки ҳамин гуна ғалабаи ман боз ҳам ширинтар мешавад, мағлубияти ӯ боша боз ҳам шармандатар мешавад, гуфтааст Волконовский. ва дӯстон, Махачев ӯро беҷавоб нагузошт ва дар суханҳои ӯ чунин ҷавоб дод. ҳозир интервюи Волконовскийро дар ESPN тамошо кардам, ки дар он ҷо ӯ мегӯяд ки аз чеҳраи ман хандаро нест мекунад. пагоҳ ҳамин гуна фаъол бош, вақте ки мо дар пресс-конференсия бо ту рӯбарӯ вомехӯрем, навиштааст Махачев. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем байни онҳо каме бадбинӣ пайдо шуда истодааст ва ана барои ҳамин пресс-конференсияи онҳо бояд ки шавқовар шавад. баъди якчанд соат пресс-конференсияи онҳо баргузор мегардад ва мо барои шумо ин пресс-конференсияро тарҷума карда дар YouTube канали худ мегузорем. ҳозир боша дӯстон, прогнози чемпиони пешинаи UFC ҳамдастаи Александр Волконовский Исраил Адесанияро дар ин муҳориба пешкаши шумо мекунем. фикр мекунем ки ин муҳориба дар стойка мегузарад. баъди оне ки Ислам Александрро ба замин меафтонад ва ӯро дар замин идора карда наметавонад, ӯ чӣ кор карданашро намедонад ва баъд кӯшиш мекунад ки текдаун гузаронад ва зарбаҳои беҳуда занад. ман боварӣ дорам ки Ислам дар сеюм раунд таслим мешавад. ман медонам ки онҳо барои 5 раунд омода шуданд ва кори худро хуб ба анҷом расонданд. ман дастаи онҳоро эҳтиром мекунам, аммо дар ин қисми ҷаҳон онҳо бояд дастаи моро эҳтиром кунанд, гуфтааст Адесания. ва дӯстон, аз рӯи суханҳои Исраил Адесания, Александр Волконовский Ислам Махачевро дар сеюм раунд шикаст медиҳад. шумо дар ин суханҳои Адесания чӣ фикр доред? метонем фикротонро нависен. ҳозир боша дӯстон, биёин якҷоҳат тамрини кушодаи Ислам Махачев ва Александр Волконовскийро тамошо мекунем.